салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи чӣ тавр витамин D-ро ба организм ворид кардан ва ё ин ки аз офтоб витамин D гирифтан мумкин аст ё не, ба шумо маълумот диҳам. Чанде пеш мо наворе тайёр карда будем дар бораи норасоии витамини D ва кам будани он дар организм ба кадом ҳолатҳо оварда мерасонад. Агар шумо навори моро тамошо накарда бошед, дар поён ссилка мегузорем, дар омада бинед. Норасоии витамини D дар калонсолон ба бисёр ҳолатҳои ногувор оварда мерасонад. Дар кӯдакон бошад, ба фикрам ҳамаи шумо аллакай медонед ки ба бемории рахит оварда мерасонад. ва дар бисёр ҷойҳо мебинем ки дар бисёр ҳолатҳо тавсия медиҳанд ки вақте ки шахс дар офтоб мегардад, витамин D дар организмаш бисёр мешавад, вале дар асл бошад ин тавр нест. Якумаш ин ки дар офтоб бисёр гаштан зарари зиёд дорад. Метавонад шахсро ба саратони пӯст гирифтор кунад, доғҳои рӯйро зиёд кунад, метавонад маршинкаҳоро низ зиёд кунад. ва витамини D ки барои организми ҳар як шахс зарур аст, офтоб наметавонад куллӣ онро ба шумо диҳад. Витамини D худаш прогармон мебошад ва он дар организми инсон муддати зиёд истода наметавонад. Масалан, агар шумо ҳамин рӯз дар офтоб истодед ва организми шумо каме ҳам бошад, витамини D ворид мешавад. Агар пагоҳаш ки наистодед, витамини D ворид намешавад. барои он ки витамини D маҳз аз офтоб ба организми шумо ворид шавад, шумо бояд пагоҳи рӯзӣ, масалан аз соати 6 то соати 9 дар офтоб гардед. вале аз 30-40 дақиқа дар офтоб зиёд истодан мумкин нест. миқдори зиёд дар офтоб истодан зарари калониз ба организм мерасонад. ва дар кӯдаконе ки аллакай ташхиси рахит гузошта шудааст, танҳо дар офтоб истодан кофӣ нест, чунки миқдори он хело кам мебошад. барои ин ҳар як модар ба фарзанди худ аввал бо тавсияи духтур лечебная доза витамини D-ро диҳанд, баъди он профилактическая доза муддати 1-2 сол бояд витамини D-ро ба кӯдаки худ диҳад. тақрибан дар 90% мардуми Тоҷикистон, маҳз ҳамон одамое ки дар офтоб бисёр мегарданд ва гумон мекунанд ки витамини D ба организми онҳо ворид мешавад, миқдори бениҳоят ками витамини D дар онҳо дида мешавад. аз ин ҷо маълум мешавад ки дар офтоб истодани онҳо ба организми онҳо заррае ҳам фоида накардааст. пас аз ин ҷо маълум мешавад ки ягона роҳи барқарор кардани витамини D дар организм ин дар офтоб истодан нест, балки истеъмоли худи доруи витамини D аст. витамини D-ро на танҳо зимистону тирамо истеъмол кардан зарур аст, балки онро бояд шумо ҳам тобистон ва ҳам баҳор низ истеъмол кунед. ва ба фарзандони худ ҳамчун профилактика бояд шумо витамини D-ро диҳед. чунки чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, норасоии витамини D дар кӯдакон ба бемории рахит оварда мерасонад, дар калонсолон бошад ба асабхастагӣ, сустӣ, беҳолӣ, бемадорӣ, рехтани мӯи сар, сустии нохунҳо, асабхастагӣ ва хоболодӣ оварда мерасонад. умедворам ки навор ба шумо писанд омад. саломат бошед.